салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. имрӯз бениҳоят мавзӯи олие дорем ки ман мехоҳам барои шумо фаҳмонам дар бораи фарқияти ширкати Faberlic аз дигар нуқтаҳои фурӯш. бисёре аз одамон гап мезананд ки Faberlic барои чӣ ба шумо пул медиҳад, дар Faberlic шумо аз кадом ҳисоб даромад ба даст мебиёред. ва бисёре аз одамон ҳамин хел гап мезананд ки Faberlic доходе ки шумо мегиред, даромаде ки шумо мегиред, ин ҳаром аст ва барои шумо ягон фоидае намебиёрад, ягон нафъе намерасонад. ва имрӯз ман мехоҳам дӯстони азиз барои шумо ҳамин чиза фаҳмонам ва исбот намоям ки даромад дар Faberlic аз ҳисоби чӣ мешавад ва шумо чӣ хел метавонед ки дар ин ҷо меҳнат кунед, ҳаракат кунед ва соҳиби даромад шавед. пеш аз ин аввал биёед ман барои шумо мефаҳмонам ки чӣ хел аз мағоза ё ин ки аз дигар нуқтаҳои фурӯш шумо маҳсулотро мегиред, чӣ хел доход асту аз Faberlic чӣ хел аст, шутобе ки шумо фаҳмед. бинед дӯстони азиз, мағозаи оддӣ, вақте ки шумо аз мағозаи оддӣ як маҳсулотро харид мекунед, бинед ки чӣ қадар дар болои ана ҳамин маҳсулот ин мардум пул монда мефурӯшанд, яъне фоиз мемонанд. ҳар як кас ҳаққи худашо мемонад, аммо мо шумо ин чиза ҳеҷ вақт фикр намекунем. масалан бинед, як шампун аз завод баромад, омад ба крупни оптовӣ. дар завод масалан гӯем ҳамин чиз маҳсулот $10 буд, омад инҷа ба ё ки биёед 10 сомон мегӯем, 10 сомон буд, омад инҷа ба крупни оптовӣ, дар тораш фоизи хуча монд, мелки оптовӣ равон кард, мелки оптовӣ реклама кардӣ, дар тораш монд, транспорт қати роӣ кард, магазин рафта гирифт, масалан реклама, транспорт, ҳама чиз қати бо дар тораш монд. ва плюси ҳамин шумо бинед ки як шампуни 10 сомонара аз производство вақте ки аз мағоза ҳамин чиза харид мекунед, шумо як шампуни 10 сомонара 60 сомонда харид мекунед. ана бинед ки чанд даст мегузарад. ҳамин стрелкаҳо ҳисоб кунед, 1 2, ина бинед 1 2 3 4 5 ва шумо дасти шашум мегиред ва бинед ки ана ҳамин 6 даст дар болои маҳсулоти шумо чӣ мемонад? Пул мемонад. аммо шумо ин чиза ҳеҷ вақт фикр намекунем ки барои чӣ ва ё пул мемонанд, барои чӣ ва ё чӣ мекунанд, масалан ин қадар зиёд мешавад, барои чӣ? Барои ки онҳо меҳнат мекунанд. просто так, барои ки як шампун аз завод ба дасти харидори магазин расад, вай ана ҳамин қадар раҳа 6 даста мегузарад. ва бинед ки дар тори як маҳсулот аз 70 то 600% монда мешавад, аммо шумо харид мекунем. ана ки биёед Faberlic мебинем дӯстони азиз, биёед Faberlic мебинем. бинед, CTO бизнес чӣ аст? ин пешниҳод кардани маҳсулот ё ин ки ягон намуд хизматрасонӣ услуга меган тавассути мардум, яъне аз даст ба даст. ин хел аз крупни оптовӣ, мелки оптовӣ, транспорт, масалан реклама ва магазин пагазинео аз даст ба даст. масалан ина ин завод, бинед, ана ин завод, шумо ин ҳамин шахсият ҳастед ки омадед Faberlic, аз ҳамин завод маҳсулотро чикор мекунед? Покупка мекунед, яъне мехаред ва шумо аз тарафи ширкат скидка мегиред, туҳфа мегиред, маҳсулоти босифат мегиред, бо дар ивази ҳар як маҳсулот барои худ бал мегиред ки ҳамин бал оянда бо шумо пул шида бармегардад. диде чӣ хел хуб аст. ана бинед, шумо маҳсулотро барои худтон гирифтед дасти аввал, мана завод, мана консултанте ки маҳсулотро харид мекунад. ва мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки тамоми шахсоне ки то ҳол дар Faberlic аъзо нестанд, мана рақамҳоро дар поён мемонам, рақамҳои WhatsApp, Telegram нависед, мо қад шумо ҳамкорӣ мекунем, аъзотон мекунем, маҳсулотро шумо метавонед ки дасти аввал гиред. бисёр одамон мегӯянд ки барои чӣ маҳсулоти Faberlic мисол скидка дорад, агар ки сифаташ баланд бошад, барои чӣ ин маҳсулот арзон аст? барои чӣ? барои он ки шумо маҳсулотро дасти аввал мегиред ва ана ҳамин қадар расходе ки дар инҷа ҳаст, крупни оптовӣ, мелки оптовӣ, реклама, транспорт, магазин, ҳамаи ана ҳамин расхода шумо пулаша наметиҳед. пули ҳамаша ки метиҳад? Компания метиҳад. Компания барои ҳамин шуморо маҳсулота скидка кати метиҳад ва боз мегӯяд ки шумо дига одамода чӣ кор кунед? Рекомендатсия диҳед, шутобе ки вайёрон просто барои худшона покупка кунанд, шутобе ки вайёрон просто барои худшона маҳсулота харид кунанд. чӣ қадаре ки шумо масалан одаморо гап задед ва ё просто барои худшона харидан, ана ҳам қадар шумо сети потребитель
месозед. Яъне шумо одаморо пешниҳод мекунед, рекомендатсия мекунед ва ёро даъват мекунед, имконият метиҳед. имконияти чи? Имконияте ки ва ё просто барои худшона харанд ва имконияте ки ва ё метавонанд ки бо дигароро ранги худшон воред. Масалан шумо ин шахсиятро даъват кардед, вай бо метавонад ки дигар одаморо даъват кунад, шуто ки ва ёро просто барои худшона харанд. Ҳамин хел сети потребителиро сохта мешавад. пешниҳод мекунем, даъват мекунем, имконият метиҳад. ҳаминҷо ма шуморо гуфтаистам ки ягон чиз фурӯхтан дар кор. Не, фурӯхтан дар кор нест. мо маҳсулотро барои худамон намехарем, дигар одаморо гап мезанем, шуто ки ва ёро барои худшона харанд. ҳамин хел аз ҳисоби ана ҳамин таврабароти сохтагии мо, яъне мақсади асосии мо чи аст? Сети истифодабарандагони маҳсулота сохтан. аз ҳисоби таврабароте ки давоми ҳар як каталог, давоми ҳар як 21 рӯз мо барои компания месозем, компания барои мо пул метиҳад. дӯстони азиз, ягон ҷои нофаҳмоӣ, ягон ҷои масалан чӣ хел гӯем ки масалан шумо пули нодуруст мегиред нест. инҷа ба ширкат, транспорт, ана ҳамин қадар реклама, расход, пасходе ки ҳама ҳамин чизоро мешавад, ширкат ҳамин расходоро намекунад. ширкат транспортам худаш мекунад, производствоам худаш мекунад, маҳсулотам худаш доставка мекунад, ҳама чия худаш мекунад. а рекламаро мегӯяд ки шумо кунед. ҳамин шахсияте ки омад ҳаминро мегӯяд ки ту реклама кун, ман туда чӣ метиҳам? пул метиҳам. ва аз ҳисоби рекламаи мо компания ки таврабароташ зиёд мешавад, мода аз ана ҳамон чӣ қадар ки меҳнат кардем, ҳаракат кардем, мода вознаграждение метиҳад, яъне даромад метиҳад. ана бинед, ҳозир асри 21, ҳозир информатсиони век. агар аҳамият дода бошед, як блогер просто як сториз мекунад, мисол 10 секунда ё ки намедонам 20 секунда, 30 секунда, барои як сторизаш 500, 600, 1000, 2000 то 10-20 ҳазор сомона ҳамин блогери тоҷик а як сторизаш пул мегиранд. просто а як сториз ва ё чикор мекунад, ва ё реклама мекунад, яъне информатсия метиҳанд. инҷо бам ҳамин хел, ҳамин ҷо бам шумо намекунед, мекунед пул кор мекунед. яъне маҳсулоти Фаберлика реклама мекунед, шуто мардум просто барои худшона харид кунанд. мардум бе Фаберлик ҳам ай дигар ҷо гирифтаистанд, лекин скидка, туҳфа, маҳсулоти босифат, имкониятое ки дар Фаберлик ҳаст нест дар уҷо. просто ва ёро шумо мегӯед ҳамин хел сет потребител, сети истифодабарандагони маҳсулот месозед, пул кор мекунед. барои ҳамкорӣ кардан дӯстони азиз дар рақамҳои поён менависем, мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем ва пешравӣ менамоем. ва тамоми шахсоне ки то ҳол дар канали мо обуна нестанд, мехоҳам хоҳиш кунам ки ҳатман подделиться кунед, подписаться кунед ва навора ба дӯстонатон равон кунед ва ҳатман фикрҳои худатонро оиди Фаберлик дар комментария нависед. ин барои мо бениҳоят муҳим аст. саломату сарбаланд бошед. то дидор.